أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از گراماتیکای زبان عرب، از علم صرف، از کتاب صرف میر 17 درس گرفتیم و بنده حالا باشد میخواهم درس 18 را از این کتاب صرف میر برای شما برادران و خواهران و دوستداران آموزش زبان عربی تقدیم و پیشنهاد بگردانم. درس امروزه ما و شما از اینجا شروع می شود که صاحب کتاب میگوید المضاعف، یعنی در مسئله مضاعف صحبت میکند. مضاعفی که از بابهای ثلاثی مجرد باشد. پس تا به امروز ما و شما صحیح را کاملا گرفتیم و از بابهای ثلاثی مجرد صحیح را کاملا گرفتیم و مثال واوی و یایی را کاملا گرفتیم و اجوف واوی و یایی را گرفتیم و ناقص واوی و یایی را گرفتیم و لفیف مقرون و مفروق را با تفصیل گرفتیم و همچنین مهموز را هم با تفصیل گرفتیم. اکنون ماند مضاعف. مضاعف را بگیریم. با همین با فضل و بزرگی الله تبارک و تعالی از باب ثلاث مجرد هر نمود کلمه را از این به بعد، بعد از این تمام کردن همین باب مضاعف دیدید، باید شما بشناسید. دیگر باید بدانید که چی طور تلفظ کرده می شود و چی طور خوانده می شود و اصلش چی است. دیگر باید بدانید. خب، میبینیم صاحب کتاب درباره مضاعف چی میگوید. میگوید که المضاعف، یعنی فعل مضاعف. مضاعف اصلا چی است؟ مضاعف کلمه را میگویند که دو حرف اخیرش از یک جنس باشد. مانند چی؟ صاحب کتاب خودش مثال آوردگی است. مانند مده. ببینید، مده، مده، مده در اصل چی است؟ در اصل مدد است. دقت دادید؟ در اصل مده، مده در اصل مدده است. ما و شما در گذشته خوندگیش بدیم، فره که گفتن در اصل فرره است. اینم به مثل همون است. مده در اصل چی است؟ مدده است. خب، چیکارش کردیم که مده شد؟ مده به خاطر آن شد که دال یکم، وقتی دو حرف هم جنس بری در بر آمدن، هر دویشان متحرک، هر دوش حرکت دارد، دال یکم را حرکتش را گرفتیم، چی می شود؟ ساکن می شود. وقتی حرکت چکی بگیری، ساکن می شود. به مثل این دقت بتید. پس می شود ما مد ده. دال یکم ساکن شا گرفت، حرکت شا گرفته، میشد مده. وقتی مده شد، یکم حرف ساکن، دویم متحرک، واجب است که ادغامش کنیم، در یکدیگر بدروریمش. وقتی که دروردیمش، میشود چی؟ مده، مده میشود. دقت داده؟ پس میبینیم صاحب کتاب چی میگوید. میگوید که المضاعف، یعنی مضاعف، المد کشیدن. مد به معنای چی است؟ به معنای کشیدن، به معنای کشیدن. از این حساب میگیم که مدای قرآن را، مدهای قرآن را رعایت کنید، یعنی کشیدن حرفهای قرآن را رعایت کنید. المد یعنی کشیدن. ماضی معلوم مد، مد، مدو. دقت دادید؟ مدت، مدتا، مددنا. فک ادغام میکنیم در پنجم. درس گذشته، درس 17 هم گفتیم اما، اما، امو، امت، امتا، اممنا. فک ادغام کردیم، اممنا. در اینجا مددنا، فک ادغام میکنیم دیگه تا آخر شه. مددت، مددتم، مددتم، مددتی، مددتم، مددتون، مددتو، مددنا. پس آدم ما را بگوید که چرا در مدد، مددنا Дар мададна чаро идғомаш накардӣ? Дар инҷа идғомаш кардӣ, дар инҷа чаро идғом накардӣ? Мегӯем ки шарти идғом ҳамин аст, ки ду ҳарфи ҳамҷинс ҳар дуяшон мутаҳаррик бошанд. Диққат додед? Пас якума ҳаракатша мегирем ва дар дуюм идғомаш мекунем. Аммо дар инҷа ҳардуш мутаҳаррик нест, дуюмаш сокин аст. Диққат додед? Боз воҷиб аст, ки пеш аз дамири ҷамъи муаннас бояд сокин бошад, инҷа мабнӣ аст. Диққат додед? Аз ин ҳисоб дар ин ҷо идғом кардан ҷоиз нест, ки то охирша мададта, мададтуму, мададтум, мададти, мададтуму, мададтуна, мададту, мададну идғом кардан ҷоиз нест, зеро ки мо як қоидаи дигар дорем, ки луҳуқи лавоҳиқи мутаҳаррика сукуни моқаблашро талаб мекунад. Бибинед, тақозо мекунад. Ира луҳуқи лавоҳиқи мутаҳаррика меган. Мададна ё мададта утара луҳуқи лавоҳиқи мутаҳаррика. Диққат додед? Мададта, мададтумо, мададтум, мададти, мададтумо, мададтунна, ҳама ҳаминҳоро, мададту, мададно, инҳоро ҳамашонро луҳуқи лавоҳиқи мутаҳаррика, яъне луҳуқ яъне пайвастшавандаи, пайвандакҳои пайвастшавандае, ки мутаҳаррик ҳастанд, сукуни моқаблашонро тақодо мекунад. Пешаи худшона мегӯянд, ки ту бояд сокин бошӣ. Диққат додед? Пешаи худшона мегӯянд, ту бояд сокин бошӣ. Пас ин сокин мешавад. Вақте ин сокин ки шуд, дигар дар ин ҷа идғом ҷоиз намешавад. Диққат додед? То охирша ҳамин гапа бугӯед. Мададна, пас мададта, мададтумо, мададтум, мададти, мададтумо, мададтунна, мададту, мададна, ҳамашда ҳамин қоида аст. Хоб, соҳиби китоб мегӯяд, ки мадда, маддо, мадду то охир. Читори то охир баёнаш кардем. Мадда дар асл мадада буд. Мадда дар асл чӣ будааст? Мадда дар асл мадада будааст. Хоб, чун иҷтимои ду ҳарф аз як ҷинс сақил буд, ду ҳарф аз як ҷинс, мадада, яъне араб гуфтанд, ки ин сақил аст, ира мо бояд осон кунем. Пас ба сабаби осон кардан ҳаракати ира гирифтанд. Худи соҳиби китоб чӣ мегӯяд? Аз як ҷинс сақил буд, аввалро сокин карда. Бибинед, дол якумро сокин кардем, ҳаракатша гирифтем, сокин мешавад. Сокин карда, дар дуввум идғом кардан, дар доли дуввум идғомаш кардем, шуд мадда. Диққат додед? Шуд мадда. Мадда шуд. Ва дар мададна, мададна ки ҳозир гуфтем, то охирша дигар. Ва дар мададна то охир, чун доли дуввум сокин. Бибин, доли дуюм сокин аст. Ҷа доло ҳар ҳаракат дора, ҷа сокин аст. Доли дуюм сокин, сокини лозим буд, сокини лозим аст. Луҳуқи лавоиқи мутаҳаррика моқабли охирашро, моқаблашро сукун талаб мекунад, тақозо мекунад. Диққат додед? Иҷа сокини чия мега? Дуввум сокини лозим буд, яъне бояд сокин бошаи, сокин буданаш лозим аст. Идғом мумкин нашуд. Аз ин ҳисоб идғом кардаш намешавад, идғом мумкин нашуд. Аз ин ҷиҳат бар ҳоли худ монд. Аз ин ҷиҳат мадад на ба ҳоли худаш меистад. Диққат додед? Мустақбали маълум. Акнун феъли мудореъ маълумаш чи аст? Феъли модиаш мадда будааст. Феъли мудореъаш чи аст? Феъли мудореъаш мешавад ямудду. Диққат битиҳед, ямудду. Феъли мудореъаш мешавад ямудду. Ямудду. Ямудду дар асл чи аст? Аслашро биё биёвем. Ямудду дар асл ям дуду, ям ду ду, ба мисли чи? Ян суру, ям дуду аст аслаш. Хоб, ям дуду ки бошад, мо дар инҷа чӣ кор кардем? Ҳамин қоидаро пиёда кардем, фақат инҷа сокин кардем. Инҷа мегӯем, доли якумро ҳаракаташ моқаблиш ки сокин ки ҳаст, ҳаракатша дар моқабл метиҳем. Дола сокинша чӣ кор мекунем? Ҳараката дар моқаблиш метиҳем. Мешавад чӣ? Диққат битиҳед: ям, ям, ямуд ду. Бибинед, ҳаракати долро дар мим додем, шуд ямуд ду. Дола дар дол идғом мекунем, мешавад ямуд ду. Диққат додед? Мешавад ямуд ду. Пас ямудду 14 сиға читор мешавад? Ямудду, ямуддони, ямуддуна, тамудду, тамуддони, ямдудна. Фак идғом. Ямдудна. Ин нуни ҷамъи муаннас. Ямдудна. Диққат додед? Як ҷо дар феъли мудореъ як ҷо фак идғом кардем. Тамудду, тамуддони, тамуддуна, тамуддина, тамуддони, тамдудна. Дар феъли мудореъ ду ҷо чикор мекардем? Фак идғом. Амудду, намудду. Амудду, намудду. Пас бибинед, дар феъли модӣ 5 ҷо идғом қатъӣ меояд, 9 ҷои дигар фак идғом мешавад. Диққат додед? Дар феъли мудореъ 12 ҷо идғом қатъӣ меояд, 2 ҷо фак идғом қатъӣ мешавад. Ин рақамҳоро дар зеҳнатон ҷо кунед. Хоб, лозим буд идғом мумкин нашуд, аз ин ҷиҳат бар ҳоли худ монд. Мустақбали маълум ямудду, ямуддони, ямуддуна то охир. Ямудду дар асл ямдуду буд, ямудду дар асл ямдуду буд. Ҳаракати доли аввалро нақл карда ба мо қабл доданд. Ҳаракати дола дар мим додем, ба мо қаблш додем. Аввалро дар дуввум идғом кардан, яъне доли якумро дар доли дуюм идғом кардем. Пас идғомаш ки кардем, идғом карданд, ямудду шуд. Дидед? Ямудду шуд. Идғомаш кардем, шуд ямудду. Ва дар ямдудна, дар ҷамъи муаннас ки гуфтем ду ҷо дар фак идғом мешавад, дар ҷамъи муаннаси ғоиб ва ҷамъи муаннаси мухотаб дар фак идғом аст. Мегӯяд дар ямдудна идғом мумкин набуд, идғом кардан мумкин нест дар ямдудна, яъне ки мекашанд вайҳо занҳо. Дар инҷа вайҳо занҳо ҷамъи муаннаси ғоибот идғом кардан ҷоиз нест. Чунон ки дар мададна модии маълум, чӣ тавре ки дар инҷа гуфтем мададна идғом кардан ҷоиз нест, дар ямдудна ба мисли ҳамин идғом кардан ҷоиз нест. Диққат битиед, нависта бимонем. Мегӯяд ки ямдуд ямдудна. Диққат додед? Айнан ҳамин аст. Луҳуқи лавоқи мутаҳаррика мо қабли охирашро тақозо мекунад. Халос. Ё ки дар инҷа мегӯем мабни аст, ин мабни аст, охираш тағйир намеёбад. Дар инҷа гуфтем мабни аст, на, дар инҷа феъли модӣ худаш мабни аст, аммо мабни ала сукун аст ба хотири луҳуқи лавоқи мутаҳаррика мо қабли охирашро тақозо мекунад. Аммо дар инҷа феъли мудореъ мабни аст, зеро ки феъли модӣ аслан мабни аст худаш. Хоб, мегӯяд ки ямдудна идғом мумкин набуд, чунон ки дар мададна модии маҷҳул, чунон ки дар мададна ҳамин гуфтааст, халос. Дар мададна ҳамин гапа мо гуфтем, мега халос. Аммо модии маҷҳул гуфта боз феъли модиро ака маҷҳул мекунад. Хоб, ин пурра шуд. Акнун инҷа пурра шуд. Мегзарем дар модии маҷҳул. Мадда маълум аст, мадда кашид ва як мард. Ака маҷҳулш кунем чӣ мегем? Мегӯяд ки моҷи маълум мудда, муддо, мудду. Бибинед, аз асл мо маҷҳул мекунем. Мо қабли охирро касра мекунем, аввалро дам мекунем, мешавад мудида. Диққат додед? Ва ҳаракати долро мегирем барои идғом кардан, ҳаракат ча мегирем ва долро дар дол идғом мекунем, мешавад мудда. Мудда. Диққат додед? Мудда кашида шуд. Мудда кашида шуд. 14 сиғааш мешавад мудда, муддо, мудду, муддат, муддато, мудидна. Дола касра кунем, доли якумро. Мудидна, мудита, мудитумо, мудитум, мудити, мудитумо, мудитуна, мудиту, мудидна. Диққат додед? 14 сиғаи феъли модии маҷҳулш. 14 сиғаш дар 5 таш идғом қатъӣ, дар 9 таш фак идғом қатъӣ, аммо доли якума касра мекунем дар маҷҳул, фатҳа мекунем дар маълум. Диққат додед? Хоб, мудда, муддо то охир. Мустақбали маҷҳул, мустақбали маҷҳул мешавад юмадду. Бибинед, юмда, ямдуду. Мо қоида доштем. Феъли мудореъ агар ки мехоҳӣ маҷҳул кунӣ феъли мудореъро, мо қабли охирро фатҳ кун, ҳарфи мудораатро дам кун, мешавад чӣ? Юмдаду. Мешавад чӣ? Юмдаду. Дола, доли якум ҳаракаша дар мим метием. Ҳаракаша дар чӣ метием? Дар мим. Барои идғом кардан. Ҳаракаша дар мим додем, мешавад ю, ю, мад, юмадду. Дола дар дол идғом мекунем, мешавад юмадду. Диққат додед? Юмадду. Юмадду маҷҳули феъли мудории мадда ҳаст. Юмадду. Пас 14 сиғаш мешавад юмадду, юмаддони, юмаддуна, тумадду, тумаддони, юмдадна. Дол дамма буд, дар маҷҳулаш фатҳа мешавад. Юмдадна. Юмдадна. Диққат додед? Тумадду, тумаддони, тумаддуна, тумаддина, тумаддони, тумдадна. Умадду, нумадду. Ин шуд 14 сиғаи маҷҳули феъли мудориъ. То охир. Амри ҳозир дар муфради музаккар чаҳор ваҷҳ ҷоиз аст. Масъалае ки дар гузашта гуфта будем, ки амма яуммуро чор ваҷҳ гуфтан ҷоиз аст. Акнун биёед, он чор ваҷҳро мехонем, ки он чор ваҷҳ чӣ аст. Диққат бутиед. Мегӯяд, ки аз мадда ямудду вақте ки ту феъли амр мегирӣ, чор ваҷҳ гуфтани муфради музаккараш ҷоиз аст. Он чор ваҷҳ чӣ аст? Аввалан, чор ваҷҳро менависам, диққат бутиед. Якум ваҷҳ: мудда. Мудда, мудда яъне бикаш ту як мард. Ин мудда, бо фикр накун, ки муддаи феъли маҷҳули модӣ аст. На, ин феъли амр аст. Мудда якта шуд. Дуюм ваҷҳ: мудду. Мудду, диққат додед? Ин дуюм ваҷҳ аст. Мудду тарҷумаш ҳамон бикаш ту як мард. Сеюм мешавад мудди, касра қатӣ. Мудди тарҷумаш ҳар сеш як чизай, аммо тариқҳои, бигем, ваҷҳҳои хондан ҳамин тариқ ҷоиз аст. Сеи, чорум. Чор ваҷҳ гуфтем, ҷоиз аст. Чорум чи аст? Умдуд. Умдуд, диққат додед? Умдуд. Умдуд ҳамчунин чи аст? Бикаш. Ҳар чоруш барои муфради музаккар аст. Ҳар чоруш барои чи? Барои муфради музаккар. Мудда, мудду, мудди, умдуд. Тарҷумаи чор чи мешавад? Бикаш ту як мард. Феъли амр. Акнун биё бихонем. Соҳиби китоб агар гуфт, хуб, нагуфт агар, бас мегӯем, ки фатҳа барои чи аст, дама барои чи аст, касра барои чи аст. Ин хай асл аст, иҷа барои чи дигар надорад. Ин сета барои чи аст, иншоалло, баён мекунем. Хуб, диққат битиҳед. Мегӯяд, ки амри ҳозир дар муфради музаккар чаҳор ваҷҳ ҷоиз аст: мудда, мудду, мудди, умдуд. Ҳамин чортара навишт. То охир. Амри ҳозир, хуб, мудда, мудди, умдуд. Ва дар боқӣ алфоз як ваҷҳ. Дар боқиёш як ҳаст, яъне ки агар ду марда гуфтанӣ боша, мегӯем муддо, агар мардҳо боша, мегӯем мудду. Ё яваҷиян. Муддо яъне шумо ду мард бикашед, мудду шумо ҳамаи мардҳо бикашед, мудди ту як зан бикаш. Иҷа яваҷай. Муддо шумо ду зан бикашед, мудидна ё мудид, умдудна. Мудидна не, умдудна. Ҷамъи муаннасаш умдуд мешавад. Умдудна яъне шумо занҳо бикашед. Диққат додед? Ин буд феъли амри мадда ямудду. Хуб, як ваҷ ҷоиз аст: муддо ду мард, мудду шумо мардҳо, мудди ту як зан, муддо шумо ду зан, умдудна шумо ҷамъи занҳо. Ва дар муфради ғоиб, дар муфради амри ғоиб, хоҳ музаккар, хоҳ муаннас, низ чор ваҷ ҷоиз аст. Хуб, масъалаи дигар гузашт. Хуб, биёед, аввалан ин масъаларо баён кунем, ки барои чӣ. Як кас пурсад, ки барои чӣ мудда гуфтӣ, барои чӣ мудду гуфтӣ, барои чӣ муддӣ гуфтӣ? Ина барои чӣ дигар намегӯяд. Чаро? Зеро ки насара янсур феъли амр чи? Унсур. Пас умдуд асл аст, ин дигар барои чӣ надорад. Биёед, инҳоро бихонем. Инҷа дар асл вақте ки илтиқои сокинайн мешавад, илтиқои чӣ мешавад? сокинайн. Ӯ сокин аз куҷо омад? Ӯ сокин, бибинед, якташро менависам, дигараш баротон фаҳмо мешавад. Масалан, аз феъли чӣ мегирем мо? Аз феъли ва феъли амра мо аз феъли мудории мухотаби маълум мегирем. Та муд ду, тамудду. Диққат додед? Вақте мехоҳӣ ки ай феъли амр бигирӣ, чӣ кор мекунӣ? Т ҳарфи мудораат аст, тро аз байн мебарӣ. Тро аз байн бурдӣ, чӣ мешавад? Мудду. Аммо амр буд нашуд. Мо ду кор мекардем барои амр. Ҳаракати охирша мегирем. Ин дамаи ку ҳаракати охира мегирем. Ира гирифтем, ду доли сокин монд, ин тавр шуд. Бибинед, ин тавр шуд. Ин шадда, яъне ду дол аст. Ҳаракат надоранд. Муд ду та дол шуд. Диққат додед? Ана акнун ҳар се ҳамин да як кора кардем. Ана ҳамин кора кардем, ҳаминтари шуд. Акнун биёед ки ира бояд ҳаракат битем. Чӣ кор мекунем? Диққат битиед. Мегӯяд ки дар қоидаи арабӣ аст. Ахаффул ҳаракот фатҳа аст. Вақте ки ду сокин барбабар мешавад, ахаффу ҳаракот аст. Яъне сабуктарин ҳаракат ин фатҳа аст. Ин фатҳа мебошад. Пас мегӯяд ки ин доли дуюмро фатҳа бите. Пас мешавад мудда. Шуд чӣ? Мудда. Пас мегӯем ахаф, ахаффул ҳаракот. Яъне як кас бигӯяд барои чӣ додира? Мегӯем ахаффул ҳаракот. Диққат додед? Фатҳаро барои ахаффул ҳаракот буданаш додем. Илтиқои сокинайн. Дар ин ҷа ҳам ҳамин илтиқои сокинайн шуд. Дар инҷа чӣ кор кардем? Дар инҷа назар ба бобш кардем. Боби мадда, боби мадда ямудду боби чи аст? Боби насара янсуру аст. Айни боб чи аст? Айни боб дамма ҳаст. Айни боб дамма ҳаст. Пас мо ба сабаби илтиқои сокинайн айни боба даммаш оварда дар инҷа додем, шуд мудду. Диққат додед? Шуд чи? Мудду. Пас дар инҷа мегем риояту, дар инҷа чӣ шуд? Риоятул баби. Риоятул баби. Яъне айни боба ҳаракатча риоя кардем. Айни боб яфъу, айн дамма ки буд, ин даммаро мо барои айни боб додемш мега. Диққат додед? Ин дуюм дамма. Пас як кас бигӯяд ки муддира барои чӣ касра додӣ? Касра барои чӣ аст? Бибинед, мо борҳо хондем ки вақте ки илтиқои сокинан мешавад, илтиқои сокинан ду намуд аст. Ҳама инҳо дар ин гапа ёдтонда биёред. Ду намуд аст. Ало ҳаддиҳи, ало ғайри ҳаддиҳи. Ало ҳаддиҳи илтиқои сокинан меистад, ҷоиз аст. Ало ғайри ҳаддиҳи илтиқои сокинан ҷоиз нест. Ё ҳазф мекунем, ё ҳаракат метиҳем. Пас инҳо ҳама ало ғайри ҳаддиҳӣ аст. Ало ҳаддиҳӣ се шарт дошт. Онро дар ёдтон бигиред. Якум, сокин бояд ҳарфи мад бошад. Дуюм, идғом шудагӣ бошад. Ҳарфи дуюми сокин идғом шудагӣ бошад. Диққат додед? Ва сеюм, дар як калима бошад. Ин се шарти, се шарти идғом, се шарти илтиқои сокинан ало ҳаддӣ аст ки ҷоиз аст. Ало ғайри ҳаддӣ ино ало ғайри ҳаддӣ аст, ҷида ҷоиз нест илтиқои сокинан шавад. Диққат додед? Пас биёед. Иҷара чикор кардем, касра шуд? Мега вақте ки илтиқои сокинан шуд, араб қоида дорад ки идалтақа сокинони, идалтақа сокинони ҳуррика билкасрати. Вақте ки илтиқои сокинан мешавад, ҳаракати касра метиянаш. Пас ира мега барои ҳамин хотир касра додем. Пас дар инҷа ин қоидаро бинависед. Иза изал изалтақони изалтақони ассакинани ҳуррика билкасрати. Вақте ки илтиқои сокинан шуд, ҳаракат дода мешавад бо касра. Пас ин касра мо барои ҳамин додем. Диққат додед? Барои чӣ чор се ваҷ ҷоиз буда дари? Мудда, мудду, мудди, умдуд, ин бар асли худ. Дар инҷа дига чаро надорем мо дар ин. Диққат додед? Пас ин буд феъли амр. Акнун мегӯяд ки дар муфради амри ғоиб хоҳ музаккар, хоҳ муаннас низ чор ваҷҳ аст. Дар муфради ғоиб яъне ки дар амри болом, масалан ямуддур амри боломаш чӣ буд? Лиямуд, лиямуд. Анамиҷа мега чор ваҷ ҷоиз аст: лиямудда, лиямудду, лиямудди, лиямдуд. Диққат додед? Чор ваҷ. И лиямудда яъне бо ҳатман бикашад ва як мард, тарҷумааш ё бояд бикашад ва як мард. И амри ғоиби болом барои муфради музаккар. Барои муаннасша мега литамудда, литамудду, литамудди, литамдуд. Чор ваҷ мега дар ӯ ҳам ҷоиз аст. Диққат додед? Чор ваҷ дар ӯ ҳам ҷоиз аст. Пас ҳар чора маънош чӣ шуд? Инда бояд бикашад ва як зан, ҳатман бикашад ва як зан, тарҷумааш. Дар мутакаллимам чор ваҷ ҷоиз аст. Пас мегӯӣ ли лиамудда, лиамудду, лиамудди, лиамдуд. Чор ваҷ, яъне бояд ман бикашам. Диққат додед? Дар ҷамъи музаккарам чор ваҷ, дар ҷамъи мутакаллимам чор ваҷ ҷоиз аст: линамудда, линамудду, линамудди, линамдуд. Чор ваҷ ҷоиз аст. Диққат додед, чанд ҷо шуд? Дар феъли ғоиб, дар амри ғоиби болом ё дар амри ғоиб ё дар амри болом чор ҷода чор ваҷҳи ҷоиз аст: дар муфради музаккари ғоиб, дар муфради муаннаси ғоиб ва дар мутакаллим ва дар мутакаллим маъал ғайр. Чор ҷода чор ваҷҳи ҷоиз аст. Аммо дар амри ҳозир, амри беломда як ҷода чор ваҷ ҷоиз аст, боқӣ мондаша як ваҷҳӣ аст. Диққат додед? Хоб, хоб, муаннас низ чор ваҷ ҷоиз аст. Худи соҳиби китоб мега лиямудда, лиямудду, лиямудди, лиямдуд. Мисолшо овардем, яъне бояд бикашад ва як мард. Бар ин қиёс аст ҳол, ҳол бар ин қиёс аст ҳоли наҳӣ, феъли наҳидам ҳамчунин. Ҳар чизе ки ҳозир дар бораи гуфта, феъли наҳида ҳамон чизро бугӯ. Пас мешавад бугӯй ки ло, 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 лои ноҳия, ло тамудда, ло, ло ё ғоиб да сар мекунем: ло ямудда, ло ямудду, ло ямудди, ло ямдуд. Боз муаннасаш: ло тамудда, ло тамудду, ло тамудди, ло тамдуд. Боз мухотабаш: ло тамудда, ло тамудду, ло тамудди, ло тамдуд. Боз мутакаллимаш: ло амудда, ло амудду, ло амудди, ло амдуд. Мутакаллим маъал ғайриш: ло намудда, ло намудду, ло намудди, ло намдуд. Диққат додед? Чор ваҷҳ ҳамчунин ҷоиз аст. Ҳоли наҳӣ худаш якча мисолша меёра, мега ло тамудда, ло тамудду, ло тамудди, ло тамдуд. Яъне ҳамин чор ваҷҳ овард. Ҳар як ҳамида барои чи ло тамудда гуфти, ло тамудду гуфти, ло тамудду гуфти, ҳамин қоидаро биёред. Як кас бипурса ки чаро ин тавр мегӯӣ, ҳамин қоидаро овардан мегиред. Хоб, ва ҳоли ҷаҳд, феъли ҷаҳдам низ ҳамин тавр аст. Ва ҳоли ҷаҳд низ чор ваҷ ҷоиз аст: лам ямудда, лам ямудду, лам ямудди, лам ямдуд. Диққат додед? Лам тамудда, лам тамудду, лам тамудди, лам тамдуд. Лам амудда, лам амудду, лам амудди, лам амдуд. Диққат додед? Айнан якша ёд бигир, дигар боқимондаша ёд мегирӣ. Худаш мегӯяд ки лам ямудда фатҳа қатӣ, лам ямудду дамма қатӣ, лам ямудди касра қатӣ, лам ямдуд фак идғом қатӣ. Ва мудоаф аз се боби усул омада аст. Хуб, халос карда ки мудоафа дар бораш мора хуб фаҳмондак, аммо феъли амрша, исми фоилша наёвардааст, оли баъдтар меёрад. Хоб, исми фоил, исми мафъулша нагуфтааст, оли баъдтар меёрад. Хоб, ва мудоаф аз се боби усул омада аст. Ёдтон ҳаст, мо гуфтем дар аввали китоб, дарсҳои аввал буд, дуюм, сеюм дарс ё чорум дарс, гуфтем ки соҳиби китоб гуфт ки шаш боби сулоси муҷарраб ба ду қисм тақсим мешавад: усул ва фуруъ. Ёдтон ҳаст? Пас мегам мудоаф, мудоаф аз се боби усул омадагӣ аст. Сета гуфтем усул аст, аз анам сета усул мудоаф омадагӣ аст. Усула медонед кадом аст? Насара янсуру боби якум, дараба ядрибу боби дуюм. علم یعلم باب چهارم. انمی چهار تا اصول، سه تا اصول است، باقی ماندهش فروع بود. از انمی سه تا میگه باب یکم و دوم و چهارم، از انمی سه باب میگه مضاعف آمده است. خب آمده است. اول فعل یفعل چنان که گذشت، یکمش فعل یفعل مد یمد از باب نصر ینصر، از باب یکم، از باب اصول است. خب ایرا گذشتیم. دومش چی؟ دوم فعل فعل یفعلو یا فعل یفعلو باب چهارم، فعل یفعلو علم یعلمو، چون بر یبرو. دقت دادید؟ بر ایرا بنویسیم، بر یبرو. ببینید بر بر یبرو، بر یبرو. این بره که میبینه در اصل چی است؟ بریره است. بریره در اصل چی است؟ بریره. حرکت یکم را گرفتیم برای ادغام کردن و رای یکم ساکن کشید، را در رای ادغام کرده شد بره. یبرو چی است؟ یبرو در اصل این طور است، یب رارو. ببینید یب رارو، یبرارو است. ر یکم حرکتش در ب دادیم شد یبرو، ر را در ر ادغام کردیم شد یبرو. دقت دادید؟ یبرو. پس این طور است. خب بر اصل بریره بود است. رنگ چی؟ علیمه. برای خاطر میگم از باب چهارم است. علیمه یبرو یبررو است، به مثل یعلمو. خب یبرو برن مصدر هست، برن مصدر. فهو بارون، بارون اسم فاعل است. الامر بر بر ابریر. دقت دادید؟ بر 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 ابریر، یعنی این باب نمی آمده است. از باب بر یبرو فعل امرش برو نمی شود. فعل امرش چی نمی شود؟ برو نمی شود. دقت بتید، اینجا نوشته بمونم. ببینید می شود که بگوی فعل امرش بر بر فتحه قطی و کسره قطی جایز است. بری کسره قطی جایز است و این هم جایز است. ایب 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 رر، ایبرر، بر یا برو میشه ایبرر. دقت دادید؟ پس این طریق است. پس برو دمه قطعی نمی شود، برو با دمه نمی آید. چرا نمی آید؟ ما گفتیم بر التقای ساکن، همین قاعده را کار فرمانید. بر التقای ساکن شد دری، وقتی التقای ساکن شد اخف و حرکات فتحه کی بود فتحش دادیم، بر گفتیم. وقتی که التقای ساکنان شد، اذا التقى الساکنان حرک بالکسرتی، کسرش دادیم، گفتیم بری به مثل مدی. این بر اصل خصوصی دیگه چیزی در کار نیست. اما چرا برو نگفتیم؟ زیرا که عین بابش در فعل مضارع یفعلو نیست، یفعلو. دقت دادید؟ یفعلو یفعلو نیست. از این حساب در فعل امر بره سه وجه جایز است: بره، بری، ایبرر. بره، بری، ایبرر. خب بره یا برو، برن فهو بارون. بره نیکویی کرد، خوبی کرد. ترجمهش بره یعنی خوبی کرد، نیکویی کرد. پس بره خوبی کرد یا برو خوبی میکند، نیکویی میکند. برن خوبی کردن. فهو بارون، بارون اسم فاعل است. بارون اسم چی است؟ اسم فاعل است. بارون در اصل چی است؟ اصل بارون رو بیاریم. ببینید که بارون در اصل، ببینید این بارون، بارون در اصل چی است؟ باریرون است، باریرون است. ما قاعده داشتیم در گذشته خواندگی بودیم، در مخصوص در باب 12 و در باب 18 و در باب 22 همین قاعده را خواندگی هستیم. Диққат додед, дар 22 боби сарфӣ. Борирун. Дар инҷа ё ре якум ду ҳарфи ҳамҷинс барбабар омадан ва ҳарфи якумро, ре якумро ҳаракаташро мегирем, мешавад борун. Инҷа илтиқои сокинайн шуд. Пас чикор мекунем илтиқои сокинайнро? Диққат битед. Бор бор, яъне борун ҷа ду тариқ сокинияташ ҳаракатдор ин тавр. Борун алиф сокин, ре якум сокин. Илтиқои сокинайн шуд. Чикораш кунем? Мо ҳоло дар инҷа гуфтем илтиқои сокинайн ҷоиз нест. Инҷа илтиқои сокинайн шуд. Пас чикораш мекунем? Агар қоида ёдтон бошад, агар ҷавоб медиҳед. Агар ёдтон набошад, агар пас гӯш мекунед ки боз чӣ мегӯям. Диққат бидиҳед. Дар инҷа мо гуфтем илтиқои сокинайн ду тақсим дорад, ду намуд мешавад. Илтиқои сокинайн ало ҳаддиҳи, илтиқои сокинайн ало ғайри ҳаддиҳи. Дар инҷа илтиқои сокинайн ало ҳаддиҳи аст. Чаро? Гуфтем се шарт аст барои ало ҳаддиҳи. Инҷа дар шартош кадомаш аст? Биё шартоша ҳисоб мекунем. Якум шарти илтиқои сокинайн ало ҳаддиҳи сокини якум ҳарфи мад бошад. Алиф ҳарфи мад ҳаст? Бале. Пас сокини якум ҳарфи мад аст. Якум шарти илтиқои сокинайн ало ҳаддиҳи дар ин ҳаст. Дуюм шарташ чӣ буд? Дуюм шарташ сокини дуюм мудғам бошад, дар ҳарфи дуюмгӣ дуромадагӣ бошад. Дуромадагӣ аст ё нест? Бале, дуромадагӣ аст. Пас ду шарташ омад. Сеюм шарташ чӣ аст? Сеюм шарташ ҳар дуи инҳо дар як калима бошад. Борун дар як калима ҳаст ё нест? Бале, ҳаст. Пас борун илтиқои сокинан ало ҳаддиҳӣ аст, ба мисли доллин. Пас ҷоиз аст, дуруст аст, боке надорад. Диққат додед? Пас илтиқои сокинан ало ҳаддиҳӣ аст. Инҷа ало ғайри ҳаддиҳӣ буд, инҷа ало ҳаддиҳӣ аст. Хоб, борун дар асл борирун буд ва ре якума гирифтем, илтиқои сокинан ало ҳаддиҳӣ ки буд ба ҳоли худаш гузоштем, барои ҳисоб бигем борун. Борун як одами некӯкунанда. Ду кас бошад боронӣ, боруна, ду кас ва ҷамъи музаккар. Боратун, боратони, боротун, баворрун, баворрун сиғаи баворру ё баворрун сиғаи мунтаҳал ҷумӯъ. Баворру танвин намегирад, бавориру асл барои ғайри мунсариф аст. Хоб, исми фоилам ба охир расид. Аламру барра барри ибрир, барра барри ибрир се ваҷ ҷоиз аст. Хоб, мегзарем дар севум. Севум гуфтем аз боби фаъала яфъилу меояд, аз боби дараба ядрибу, аз боби насрра гирифтем, мадда ямудду, аз боби алима яъламура гирифтем, барра ябарру. Пас сеюмашро мегирем. Аз боби чӣ аст? Аз боби фаъила яфъалу аст. Пас сеюмашро инҷо навишта мекунем, аз боби дараба ядрибу аст. Диққат битиҳед. Монанди чӣ? Монанди фарра. Фарра, фарра яфирру, яфирру. Диққат додед? Фарра дар асл чӣ буд? Фарара, фарара буд. Яфирру дар асл чӣ буд? Яфриру буд. Яфриру. Аз ин ҳисоб мегӯем фарра бар вазни дараба аст, яфирру бар вазни ядрибу аст. Асли яфриру аст. Рей, рей якумро ҳаракаташ дар фе додем, илтиқои сокинайн шуд ё ду ҳарфи ҳамҷинс ва идғом кардем, шуд яфирру. Фарра, рей якумро ҳаракаташро гирифтем, шуд фарра ва идғомаш кардем, шуд фарра. Диққат додед? Хоб, фарра яфирру ва дар амр фарра яфирру ва дар амр ва ахавоти вай аз ин ду боб се ваҷ ҷоиз аст. Хуб, дар инҷа ҳамин қадар гуфтааст дар бораи фарра. Халос, дар бораи фарра ҳамин қадар гап гуфтааст. Хуб, ҳозир ҷавобша битиҳем. Пас фарра исми фоили ё ки фарра феъли модиш. Пас мегӯем фарра 14 сиғаш. Фарра, фарро, фарру, фаррат, фаррато, фарарна, фарарта, фатҳа қати, фарарта, фарартумо, фарартум, фарарти, фарартумо, фарартунна, фарарту, фарарно. 5 та бо идғом бигӯед, 9 та боқӣ мондашта фак идғом қати. Хуб, ира дигар тафсил додем. Яфирру, یفر فعل مضارعش یفر یفران یفرون تفر تفران یفررن تفر تفران تفرون تفرین تفرانی تفررن افر نفر. در دو جا فک ادغام می شود، 12 جای دیگهش با ادغام قطعی بگویید. این فعل چی شد؟ فعل مضارع. و فعل امرش، فعل امرش به مثل بره است. پس میگه فره فری افریر. فرو جایز نیست، با دم آخرش جایز نیست، رعایه باب جایز نیست. چرا؟ زیرا که عین باب کسره یفعلوه. دقت دادید؟ خب میگه که در امر و اخوات وی، اخواتش چیه که؟ اخوات وی در بالاش نوشته کنید یا در ذهنتون بگیرید. فعل امر و اخوات امر. اخوات امر بگوید که فعل امر بالام یکتا، دوم فعل جهد و سوم فعل نهی. همین سه تا بوده است. سه تا را اخوات وی میگن. پس اخوات در بالاش بنویسید یا در ذهنتون بگیرید. و در امر و اخوات وی، اخوات وی یعنی فعل امر بالام و فعل جهد و فعل جهد و فعل نهی. و در اخوات وی از این دو باب سه وجه جایز است. گفتیم سه وجه جایز است، این وجه جایز نیست دیگر. از این دو باب باقی مانده این سه، یعنی عین باب رو دامه نمیکنیم، این طور دامه دادن جایز نیست. زیرا که ضمه از برای موافقت عین مستقبل بود. چطور گفتیم که رعایه با فعل مضارع یفعل، از این حساب ضمهش دادیم. اما در برای برو عین باب فتحه است، ضمه ندارد که ما ضمهش بدیم. فر یفرو عین باب کسره است، فتحه ندارد، ضمه ندارد که ما ضمهش بدیم. پس فقط در یک باب 4 وجه جایز است، در دو باب باقی مانده که مضاعف میاد 3 وجه جایز است. خب موافقت مستقبل بود ساقط شد. نون ثقیله، نون ثقیله. پس با نون ثقیله چطور میگوییم؟ این را دقت بدهید. نون ثقیله پس در همه مده، مدو، مدی، امدود، در همه همین نون ثقیله میدرد یا نه؟ پس در اینجا حرکت گذاری میکنم یا علامت میمونم، بدانید که در همینا فعل امر نون توکید میدرد. اولا در این میدرد. پس چی میگیم؟ میگیم مدن، مدانی، مدن، مدین، مدانی، مدنانی، مدن. الان یک تا در آمد. دقت دادید؟ در این میدروید. اما مدن در میدروید؟ نه، در این نمیدروید، در این نمیدروید. پس ما نمیتونیم بگیم مدن یعنی تو یک مرد. اگر طور که بگیم بس مدن، مدانی، مدن، پس جمع مذکر با مفرد مذکر یک جویه میشه، یک خیل میشه، جایز نیست. پس در این نمیدروید نون توکید، یعنی نمیدروید. مدین در هم نمیدروید. به خاطر چی نمیدروید؟ به خاطر اگر در بدروید اگر با مفرد مؤنث یک خیل میشود. مدین یعنی حتما تو زن باید بکشی. پس مدین مفرد مذکر با او یک خیل میشه، در هم نمیدروید. دو تا نمیدروید. امدود نمیدروید، بله امدودن نمیدروید در این. پس معلوم شد که امر نون توکید ثقیله در دو تاش میدرآمده است، از باب یفعلو ده، مده یمدو ده، و در دو تاش نمیدرآمده است. 4 وجه جایز ده، در دو تاش نون توکید میدروید، در دو تاش نمیدروید. دقت دادید؟ خب برده چی؟ برده نون توکید در دو تاش میدروید، خلاص. سه تاش ایش ده نمیدروید، در دو تاش میدروید. مثلا میگه که بره با توکید برن، برانی، برون، برین، برانی، برنانی. اگر نون توکید اگر در برین بداریم به مفرد مؤنث یک خیل می شود. برین یعنی نیکویی، حتما باید نیکویی بکنی تو یک زن. پس یک خیل می شود به مفرد مذکرش. از این حساب در این نمیدروید. بعد در ایبرارن نمیدروید. پس میگوی برن یا میگوی ایبرارن. در هر دینا نون توکید ثقیله میدروید. همچنین خیفه هم میدروید. فره ده چی؟ فره، فره، فری، ифрир мешавад. Се ваҷ ҷоиз аст. Фаррада медрояд: фарранна, фарронни, фаррунна, фарринна, фарронни, фарнонни. Аммо фаррида намедрояд муфради музаккарда. Барои агар ки бидурад, ба муфради муаннас як хела мешавад, ба иншон як намуд мешавад. Лекин ифрирда медрояд: ифриранна. Диққат додед? Пас метавонем бигем барранна, фарранна, ай фарра, фарранна, яъне ҳатман, яъне ту як амр ҳатман бояд чикор кунӣ? Фирор кунӣ. Фарра ба гирехтан, фирор кардан. Фарранна, ту як мард бояд фирор кунӣ. Ифриранна, ҳамчунин ту як мард бояд фирор кунӣ. Ҳардуш як чиз аст. Диққат додед? Хоб, мебинем, соҳиби китоб чӣ мегӯяд. Ё нуни тавкиди сақила дар ин се ваҷда медрояд. Пас мегӯем, ки муданна, муддунна, муддинна, сета дар я медрояд. Умдуданна, умдуданна, умдудунна, умдудинна. Дидед? Ва барранна, баран, мо нуни тавкиди сақиларо гуфтем, хафифаро бояд бигем. Бигем маддан, маддун, маддин ё умдудан, умдудин, умдудан, умдудун, умдудин, сета дар ҳардуш медрояд. Пас баррада чӣ? Барран, баррун, баррин, сетада медрояд. Ва фарран, фаррун, фаррин, сетада медрояд. Инҳо нунҳои чи ҳастанд? Нунҳои тавкиди хафифа. Акнун соҳиби китоб мегӯяд, ки нуни сақила: муддан, муддонни, муддунна, муддинна, муддони, умдуднонни, умдуднонни. Ин сиғаи чи аст? Ҷамъи музаккар, ҷамъи муаннас бо нуни хафифа: муддан, муддун, муддин, муддан, муддун, муддин. Исми фоил: моддун, моддони, моддуна, моддатун, моддатони, моддотун, маводдун. Моддун ба мисли ин аст: боррун, моддун. Асл борирун буд, модидун буд. Доли якум ҳаракат ча гирифтем? Моддун илтиқои сокинайн алоҳаддӣ аст, ҷоиз аст. Пас мегӯем моддун ба сабаб ба илтиқои сокинайн: моддун, моддони, моддуна, моддатун, моддатони, моддотун. Исм мафъул: мамдудун, мамдудони, мамдудуна, мамдудатун, мамдудатони, мамдудотун, маваддун, мавадду, ғайри мунсариф, мавадду. Диққат додед? Мамдудун бар асли худаш аст, ба мисли мансурун. Дар ҷа ягон тағйирот наёмадааст то охир. То охир, яъне ки мамдудун, мамдудони, мамдудуна, мамдудатун, мамдудатони, мамдудотун. Сиғаи мунтаҳалҷумҳур чӣ мешавад? Маваддун, мавадду, то охир. Акнун феъли мудоаф ба охир расид. Феълҳои мудоаф ҳамин қадар будааст ва ҳамин қадар нозукиҳо дорад ва ба охир расид. Мегзарем дар фасли нав. Фасл, ин фасл осоне ки ҳаст. Пас биёед, инро ҳоло мегирем. Чаро? Зеро ки мо инро медонем, мо инро дар бидон хондем, дар 22 боби сарфӣ. Аз ҳар як боб чӣ тавр меояд масдари мимӣ ва чӣ тавр меояд исми замон, макон, онҳоро дигар ба тафсил хондагӣ ки ҳастем. Аз ин ҳисоб биёед, ин фаслро ҳам мегирем ва тавзеҳи зиёд наметиҳем. Чаро? Зеро ки мо медонем, зарфи яфъил, мафъил ояд гуфта, як шеър хонда будем. Хуб, фасл. Бидон, ки масдари мимӣ ва исми макон ва замон дар феъли сулосии муҷаррад аз яфъалу мафъалун ояд. Бибинед, се чиза мехонем: масдари мимӣ, зарфи замон ё исми замон ва исми макон, се чиз. Диққат додед? Хуб, биёед, акнун мегӯяд, ки масдари мимӣ. Масдари мимӣ ба мисли, масалан, қатала яқтулу мақталун, яъне куштан тарҷима мешавад, ба мисли қатлун куштан мешавад, ба мисли қатлун мешавад. Ё ки дараба ядрибу мадрабун, мадрабун, яъне куштан, ба мисли дарбун, яъне масдар аст, масдари мимӣ аст, барои дар аввалаш ҳарфи мим дорад. Ин маълум шуд. Ва исми макон барои ҷо мешавад ва исми замон барои вақт мешавад. Ҳозир яктиша бихонем. Бибинед, мегӯяд, ки дар феъли сулоси муҷаррад аз яфъалу. Яфъалу чанд боб дорем мо? Боби сеюм, боби чорум: манаа ямнау, алима яъламу, ду боб. Аз ҳамин ду боб мегӯяд. مفعلون آید. اسم مصدر میمی، اسم زمان و اسم مکان بر وزن چی می شود؟ مفعلون. دقت بتید، مفعلون، اسم زمان و اسم مکان و مصدر میمی. خب مانند چی؟ مانند مشربون. مشربون، دقت بتید، مشربون. مشربون. مشربون بر وزن چیه؟ مفعلون. پس مشربون سه چیز است، اسم مشترک بین سه کلمه است: مصدر میمی و اسم زمان و اسم مکان. خب صاحب کتاب چی میگه؟ میگه مشربون یعنی آشامیدن. آشامیدن چیه؟ مصدر میمی. آشامیدن مصدر میمی و زمان آشامیدن اسم چیه؟ اسم زمان، دو تا شد. و مکان آشامیدن سه تا شد، جای نوشیدن، مکان نوشیدن سه تا. پس مشربون وابسته به جمله که خیلی که بیاد از همین سه معنایتش میگیرد، یا به معنای مصدر است، یا اسم زمان است، یا اسم مکان. دقت دادید؟ بعد از این میگوید و از یفعلو نیز همچنین آید. از یفعلو هم همین طور میآید. یفعلو چند باب داریم ما؟ نصر ینصرو یک تا، شرف یشرفو دو تا. با دو باب دیگر یفعلو داریم. یفعلو هم بر وزن مفعلون میآید. یفعلو هم بر وزن چی میآید؟ مفعلون میآید. مانند چی؟ مانند چون مقتلون. ببینید مقتلون، مقتلون، مقتلون. دقت دادید؟ مقتلون. مقتلون همچنین سه ترجمه می شود. مقتلون یعنی کشتن، مصدر میمی. مقتلون جای کشتن، اسم مکان. مقتلون یعنی زمان کشتن، اسم زمان. دیدید؟ مقتلون بر وزن مفعلون. پس معلوم شد که از شش باب ثلاثی مجرد باب ها را بنویسیم. باب یک، باب یکم، باب سیوم، باب چهارم، باب پنجم، چهار تا باب بر اسم زمان و مکان و مصدر میمیش بر وزن مفعلون میآید. یکم، سیوم، چهارم، پنجم باب ثلاثی مجرد. دقت دادید؟ از ثلاثی مجرد چند تا موندک؟ دو باب دیگر موندک. چهار تا گفتیم، دو تا دیگهش موندک. او دو تا چی است؟ او دو تا دیگر هم میگه بر وزن چی میآید؟ بر وزن، ببینید اول وزنش رو بنویسیم مف، ببینید مفعلون. مفعلون میآید از دو باب دیگر، یعنی از باب دوم، از باب ضرب یضربو، از باب ششم حسب یحسبو، بر وزن چی میآید؟ مفعلون میآید. مفعلون. دقت دادید؟ صاحب کتاب چی میگوید؟ میگوید که مقتلون و در چند کلمه اسم زمان و مکان. ولی این مسئله را گپ نزده ایستاده است، یا مسئله نو دمید روید، دقت بتید، مسئله نو است. و در چند کلمه اسم زمان و مکان بر وزن مفعلون است. ببینید بر این وزن آمده است. اصلا باید به این وزن میومد، مفعلون میشد، عین با فتحه نه کسره، فتحه قطعی باید میومد، لیکن میگه این برعکس آمده است. او چی است؟ یکمش مطلعون. مطلعون اسم مکان است، اسم زمان و مکان. مطلع یعنی جای طلوع کردن یا زمان طلوع کردن، زمان برآمدن. مشرقون زمان شروق یا مکان شروق. مغربون یعنی وقتی زمان آفتاب ششتن، غروب کردن یا مکان غروب کردن، دو ترجمه می شود. مسجدون یعنی جای سجده کردن یا وقتی سجده کردن. من بیتون، من بیتون یعنی جای برآمدن یا وقتی برآمدن، یعنی برآمدن رستنی و برآمدن این چیزها. مفرقون، مفرقون یعنی که وقتی زنها بین سرهاشون جدا میکنن، انا همون را میگن. مفرقون یعنی جای فرق گذاری یا زمان فرق گذاری، وقتی فرق گذاشتن. دقت دادید؟ ҷои фарқ гузоштан ё вақти ду тарҷумае мешавад, вақти фарқ гузоштан. Ва масқитун, масқитун, масқитун ҷои суқут кардан, ҷои чӣ? Ҷои афтидан. Масқитун ҷои афтидан, ҷои суқут кардан ё вақти афтидан ва вақти суқут кардан. Мансикун яъне ҷои адо кардани ибодат, ҷои воҷиботро ба ҷо овардан ё вақти воҷиботро ба ҷо овардан. Маҷ резун ки агар китоби мо асли маҷзирун, аввал зи аст бар ре, маҷзирун, маҷзирун яъне ҷои куштани шутур ё вақти куштани шутур, ҷо ё вақт. Пас инҳо ва дар ин ҷо ҳам фатҳ ҷоиз бувад. Диққат додед? Дар ҳамин калимаҳое ки овард, мега фатҳашам бугӯй ҷоиз аст. Яъне чӣ тавр? Яъне бугӯй мешавад бугӯй ки матлаун, машрақун, мағрабун, масҷадун, манбатун, мафрақун, масқатун, мансакун, маҷзарун. Ин таврам бугӯй ҷоиз аст. Лекин арабо ҳамаша ба касри мим истифода мебарад. Яъне самоӣ, ай араб мо ба касри бар вазни мафъилун шунидагӣ ҳастем, аммо қоидаи мо талаб мекунад ки бояд бар вазни мафъалун бошад. Диққат додед? Бояд аз вазни чӣ бошад? Аз вазни мафъалун бошад, бар вазни мафъалун. Хоб, ва аз яфъилу акнун мегзарем дар боби яфъилу. Гуфтем ду боби яфъилу дорем. Боби чандай? Боби дуюм, боби шашум. Ду боби яфъилу дорем. Мега аз яфъилу масдари мимӣ мафъалун меояд, масдари мимиаш мафъал ҳаст, лекин исми замону маконаш чӣ? Мафъалун ояд ва исми замону макон мафъилун ояд, исми замону макон. Аммо масдари мимӣ аз шаш боб бар вазни мафъалун меояд. Диққат додед? Масдари мимӣ. Аммо исми замону макон аз яфъилу бар вазни мафъилун меояд, аз боби дуюм ва аз боби шашум бар вазни мафъилун меояд. Хоб, ва исми замону макон мафъилун ояд, чун маҷласун. Маҷласун яъне маҷлис кардан, яъне нишастан, ба маънои ҷулус аст, нишастан. Дидед? Маҷласун бар вазни мафъалун, ин масдари мимӣ аст. Маҷласун, маҷлисун бар вазни мафъилун. Бибинед, маҷлисун бар вазни чӣ? Бар вазни мафъилун. Маҷлисун, маҷли, агар бигӯем маҷлисун яъне замони нишастан ва макони нишастан. Маҷлис замони нишастан ва макони нишастан. Аммо агар бигӯем маҷласун, маҷласун лома фатҳа бути бар вазни мафъалун мешавад нишастан, масдари мимӣ аст. Диққат додед? Масдари мимӣ мешавад. Ва аз ноқис мутлақан акнунро ба охир расонид. Аз боби фақат ҷаласа яҷлису, аз дуюм боб овард маҷлис, исми замону макон. Ҳасаба яҳсибу, шашум боб, маҳсиб, маҳсиб исми замону маконаш, маҳсаб масдари мимиш. Дига шайх шумо худатон биёред. Пас дар инҷа бобҳоро бинависем. Бобҳои исми замону макон аз боби дуюм ва шашум бар вазни чӣ меяд? Мафъилун меояд, исми замон ва маконаш, исми замон маконаш. Хоб, соҳиби китоб мегӯяд ки аз ноқис мутлақан ҳама мафъалун ояд. Аз феълҳои ноқис рама ярмӣ, исми замону макону масдари марман мешавад бар вазни мафъалун, марман. Ё даъо ядъу, мадъан, мадъан, ҳама бар вазни мафъалун меояд. Аз ноқис ҳама бар вазни чӣ меояд? Бар вазни мафъалун меояд. Хуб, мафъалун мутлақ ҳама мафъалун ояд ва аз мисол мутлақан ҳама мафъилун ояд. Ваъда яъиду, исми замону маконаш мавъидун, мавъидун яъне ҷои ваъда ва вақти ваъда. Ё аз мисол ё ки метавонем ясара яйсиру, майсирун, майсирун мисол, мисоли ёӣ аст. Майсирун яъне ки вақти ваъда кардан و جای وعده کردن. میسرون یعنی وقتی بازی کردن، اگر به معنای قمار بازی باشد وقتی بازی کردن، یا به معنای مکان بازی کردن، مکان قمار بازی، میسیر. خب موعدون. و هرچی نچنین بود او شاذ باشد. اگر رفت تو که یک باب را دیدی که از مثلا بابی یفعلو است و اسم زمان و مکانش مفعیل است، بدان شاذ است. یا از مفعیل است و اسم زمان و مکانش مفعلون و مفعلون است، بدان شاذ است. او را میگه شاذ بگو. شاذ یعنی مخالفی قاعده. شاذ معناش چی است؟ مخالفی قاعده. بدان که مفعلون و مفعلتون و مفعالون برای آلت بود. اگه اسم آلت هم میخونیم، اسم زمان و مکان با همین خلاص شد. اسم آلت سه وزن داریم. در گذشته خوانده بودیم که اسم آلت بر آلت دال است، مفعلون و مفعلتون و مفعال است. الان سه تا، مفعل، مفعلون، مفعلتون، مفعال، سه تا. میگوید که مفعلون و مفعلتون و مفعال برای آله بود، چون میخیاتون. میخیاتون یعنی آلت دوختن، مثلا ماشینه، آلت دوختن. مفرقتون آلت فرق گذارنده، آلت فرق گذارنده. پس ما در بالا مفرقتون، ما در بالا چی را خوندیم؟ مفرقون خوندیم، فرق گذارنده، یعنی که وقتی فرق گذاشتن. اینجا در مفرقتون آلت فرق گذارنده. پس میشد آهنربا را چی بگیم؟ مفرقتون، یعنی آهنربا یا هر چیزی که برای فرق گذاری است. پس اون میشد مفرقتون، یعنی آلت فرق گذارنده. و مقراضون، مقراضون یعنی آلت بریدن. مقراضون قراض یقرض به معنی چه؟ بریدن. مقراض یعنی آلت بریدن. خب این اسم آلت بود. مفعلتون، مفعلون و مفعلتون و مفعالون، سه تا مثال آورد. میخیاتون. پس اینها را دیگر نوشتن ما شرط نیست. بعد از این میگوید فعلتون. اکنون این چیزهای نو است، این را یکم بار میخونیم. فعلتون برای مرت بود. مرت یعنی یک بار. و مثل ضربتون. دقت بتید، این را نامش چی است؟ فعلتون. فعلتون برای چی؟ برای مرت است. این را نامش فعلتون، این را نامش اسمی مره. فعلتون اسمی مره است. به مثل چی؟ به مثل ضربتون. ضربتون یعنی یک تا زدن، اسمی مره، یک بار. یا قتلتون، یک بار کشتن. دقت دادید؟ کسرتون، یک بار شکستن، اسمی مره هستن اینا. خب فعلتون برای مرت بود چون ضربتون یک بار زدن. و فعلتون داریم، با فعلتون داریم. فعلتون برای اسم هیئتش میگن. فعلتون دقت بتید، این چیزهایی هست که یکم بار در این درس ها ما و شما میگذاریم. فعلتون ایران نامش چیه؟ اسمی هیئت. اسمی هیئت. فعلتون، وزن فعلتون اسمی هیئت است. هیئت یعنی که در حال انجام دادن کار یک هیئت معینه. مثلا ضربتون بگد اگر، یعنی شکل زدن. ضربه یعنی شکل زدن. دقت دادید؟ یا که بگد که مثلا قتلتون، قتلتون یعنی که هیئت کشتن، یعنی شکل کشتن. مثلا در حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله میگه الذبحه فاحسنوا الذبحه. ذبحه یعنی که هیئت کشتن تون، شما ذبح کردن مال رو هیئتش رو خوب بکنید. دقت داده؟ ذبحه یعنی هیئت. ذبحه اسم چی است؟ فعله، اسم هیئت است. هیئت یعنی که شکل یا در حالت انجام دادن کار. مثلا جلستون یعنی که یک طریق ششتن، یک طریق، یا قعدتون یک طریق، یا طریق ششتن، یا کسرتون، کسره یک سرو، کسرتون مثلا یک طریقی، یک هیئت شکستن. پس اینا میگن اسم چی؟ اسم هیئت. و چون جلستون، صاحب کتاب جلسه آورد، یعنی یک طریق ششتن، جلستون. پس اینجا بنویسیم جلسه یعنی اسم چی؟ هیئت. جلسة. ببینید جیم کسره کن اسم هیئت می شود، فتحش بوم بگو جلسة اسم مره می شود. جلسة یه بار نشستن، جلسة طریقه کشتن، طریقه نشستن. یا مثلا ضربتون یک بار زدن، ضربتون طریقه زدن، هیئتی زدن. و بعد از این دیگه باید تیگه داریم فعلتون، این اسم مقدارش میکن. یه تیگه داریم چیه؟ فعلتون. ببینید فعلتون، فعلتون، فعلتون. این فعلتون چی است؟ این برای مقدار است. این را میگن اسمی مقدار. این را نامش وزن دیاتون بگیرید. فعلتون، فعلتون، فعلتون. فعلتون اسمی چی است؟ مقدار است. مانند چی؟ مانند برای مقدار بود چون اوکلتون. اوکلتون یعنی یک خوردن، یک مقدار خوردن. اوکلتون، اوکلتون یعنی چی؟ یعنی مقدار خوردن، یک مقدار، یا اوکله، یک مقدار از طعام، از خوردن. و باز میگوید فعالتون. فعالتون داریم ما با یک وزن دیگر داریم، نامش چی است؟ فعالتون. فعالتون، فعالتون برای چیزی که از فعل ساقط می شود. فعالتون چیزی که از فعل ساقط می شود. صاحب کتاب چی مثال میارد؟ میگه که برای آن چیز آید که از فعل ساقط شود، از انجام دادن کار بافتد. مانند چی؟ مانند کناستون. ببینید کنا، کناستون. کناستون بر وزن چیه؟ فعالتون. بر وزن فعالتون است. این ساقط شدن از فعل است. کناسه، کناسه یک نسو چه؟ رفتن. وقتی به جاروب خانه را که میرویی، ای جاروب یگان چوبچک، یگان چیزی که میغلطه، انمو را کناسه میگن. ساقط شدن از فعل میگن کو، یعنی از چه بغلطد. قطع یقطع، مثلا نون میبرینه، قطع میکنی، میبریش. همون یگان پارچه چکای نون میغلطه کو، همون را بر وزن فعالتون میگیره، میشه قطاعتون. قطاعتون یعنی که پارچه هایی که غلطید از نان، وقتی بریدن ده غلطید. دقت دادید؟ فعالتون برای چیزی که ساقط میشود، میغلطد در وقتی بریدن، در وقت انجام دادن همون کار، در وقتی انجام دادن کار. و کناستون یعنی خانه را میرو یگان چوبکا میغلطه، همون را نامش کناسه است. برای چی؟ در وقت رفتن افتید. دقت دادید؟ یا قلامتون. ببینید قلامتون هم همین وزن است. قلا، قلامتون. قلامتون چی است؟ قلامتون وقتی قلم تیز میکنی، در وقتی تیز کردن قلم یگان چوبچکای میغلطه کو، اونم را قلامتون میگن. یعنی تو کار کردی اون افتید، پس میشود قلامتون. دقت دادید؟ باز میگوید قرادتون. قرادتون هم بر همین وزن است. قرادتون. قرادتون چی است؟ قرادتون وقتی که کرته را مثلا لباس میگیرن برای کرته کردن، برای یگان لباس دوختن میبرن، یگان جای زیادی که کمتر کمتر میغلطد کو، انمو را میگن قرادتون. قراده بریدن است، میبرد. قرادتون در وقت پاره کردن افتیدگی است، همون را میگن قرادتون. ساقط شدن از فعل، از وقتی بریدن. دقت دادید؟ پس بر وزن فعالتون چیزی که ساقط میشود از فعل، از هر فعل بیارید به همین وزن بگیرید، میشود چیزی که از اون ساقط شد. بدون که از مزید ثلاثی و رباعی مجرد و مزید فی مصدر میمی. خب این خلاص شد اکنون. یعنی درس امروزه ما چند کلمه های نو دارد از نظر به پیشینه. فعلتون اسم مره، فعلتون اسم هیئت، فعلتون اسم مقدار، فعالتون اسم ساقط شدن از فعل، چیزهایی که ساقط میشود از فعل. پس این مثال هاش و این وزن هاش. اکنون میگذریم به بدون که از مزید ثلاثی و رباعی، یعنی ثلاثی مزید از باب هفتم تا باب هجدهم، و رباعی مجرد باب 19 و مزید فیه یعنی رباعی مزید فیه مثلا باب 20، 21، 22. مصدر میمی در همون وقتی که 22 باب صرفی را میخوندیم گفتیم که اینها را исми муштаракш меган. Мега масдари мими якта, исми макон дута, исми замон сета, бар вазни исми мафъул меояд, исми мафъул чорта. Чорта меомад, мегуфтем ки ира исмиш номаш чи аст? Исми муштарак. Ана ҳамунро гуфта истодааст. Исми муштарак меояд. Мафъули он боб бувад. Чун мукрамун, мукрамун чор маъне дорад. Яъне икром кардан, масдари мими. Мукрамун ҷои икром кардан, исми макон. Мукрамун вақти икром кардан, исми макон. Мукрамун икром карда шуда, исми мафъул, чорта. Мудаҳраҷун ҷар кардан, масдари мими. Мудаҳраҷун исми макон бошад, ҷои дар ҷар кардан, ҷои ғалтондан. Ва исми замон бошад, вақти ғалтондан. Исми мафъул бошад, ғалтонда шуда, ҷар карда шуда. Мутадаҳраҷун ҳамин тавр чор маъни қатӣ меояд. Фасл, акнун ин халос шуд, фасли нав. Ин фасла медонем, аз ин ҳисоб инро мегирем то инки ин дарс ба поён бирасад. Мегӯяд ки бидон ки фаъала яфъалу машрут аст ба он ки айни феъли ӯ ломи айни феъли ӯ ё ломи феъли ӯ ҳарфе аз ҳуруфи ҳалқ бошад. Ира мо дар китоби 22 боби сарфӣ хонда будем, боби сеюмда, ки айни боб ё ломи боб ҳарфе аз ҳарфҳои ҳалқ бошад. Ин нав аму гапа гуфта истодааст. Мегӯяд ки бидон ки фаъала яфъалу, яъне боби сеюм, боби манаа ямнау, фатаҳа яфтаҳу, машрут аст, яъне шарт дорад, шартш бояд бошад ба он ки шартш ҳамин аст ки айни феъли ӯ фаа дуюм ҳарфаш ва лом ломи феъли ӯ ё сеюм ҳарфаш ҳарфе аз ҳуруфи ҳалқ бошад, ҳарфе аз ҳарфҳои ҳалқ бошад. Ҳарфҳои ҳалқ чандта буд? Шашта. Ҳамзаву ҳо, айну ғайн, ҳеву хе. Аз ҳамин шаш ҳарф бояд якташ бошад ва он шаш ҳарфи ҳуруфи ҳалқ бошад ва он, яъне ҳуруфи ҳалқ шаш ҳарф аст: ҳамза ва ҳо ва ҳо ва хо ва айн ва ғайн. Шашта ҳарф аст. Ира мо шумо медонем. Ва дар мисол аз ин боб чун вадаа ядау, инҷа мисоли овардагиш аз ин боб нест, аз боби аслаш вадаа ядиу буд, ядиу буд, ба хотири айни боб ҳарфи ҳалқ аст, мо ин боб овардагим. Ба ҳар сурат чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки дар мисол аз ин боб чун вадаа ядау вов дар мустақбали маълум биафтод. Вадаа ядода гуфта будем, вов афтод. Чаро гуфтем? Гуфтем ба хотири оне ки вов, вови сокина воқеъ шуд байни ёи мафтуҳа ва ҳаракати тақдир ва касраи тақдирӣ. Касраи тақдирӣ гуфта будем, ку гапай. Мегӯяд ки вадаа ядау вов дар мустақбали маълум биафтод, зеро ки дар асл явдиу будааст, явди буд, мо даш кардем, дода мо фатҳа додем. Чунон ки дар яиду, чӣ ки дар яиду афтида буд, явиду буд, яидуш мегуфтем, вов афтид. Ба мисли ҳамон мегӯяд ядаудам ҳамчунин афтидак. Ира дар дарсҳои гузашта мо шумо хонда будем. Баъдаҳу касра, касраи додро, яъне вова афтондему касраи додро ба фатҳа бадал кардан. Касра фатҳа кардем. Чаро фатҳаш кардем? Бадал кардан ба ҷиҳати, яъне барои мувофиқати ҳарфи ҳалқ, барои ҳарфи ҳалқ мувофиқ шавад фатҳаш кардем. Ба хилофи ваҷила явҷалу. Бибин, ваҷила явҷалу, ваҷила тарсид, явҷалу метарсад. Дар явҷалу мо чӣ кор накардем? Вова наафтондем. Чаро? Зеро ки ваҷила явҷалу аз боби алима яъламу, ин явҷа, ин ҷима ҳаракаташ ҳаракати аслӣ аст. Аммо вада яда ядау ин ҳаракаташ ҳаракати аслӣ нест. То охир чӣ мегӯяд? Ваҷила явҷалу ки дар ки вов боқӣ монд бар ҳоли худ. Дар ваҷила явҷалу вов боқӣ монд ба ҳоли худ, тағйир наёфт. Хуб, боби ифъол акнун дар мавзӯи нав мегзарад. Боби ифъол, афъала юфъилу ифъол, боби ҳафтум. То ба имрӯз мову шумо аз бобҳои сулоси муҷаррада тамоми чизҳое ки лозим аст халосш кардем. Бобҳои сулоси муҷаррада ҳар он чизе ки лозим аст халосш кардагӣ ҳастем. Феъли амрш, феъли наҳиш, феъли ҷаъчав, исми фоил, исми мафъул ва феъли модию феъли мудорию иълолош чӣ тавр мешавад, тамоми нозукиёш қатъи то имрӯз дар 18 дарс халосш кардем. Касе ки то имрӯз 18 дарс агар ҳифз бидонад, ҳифз карда бошад, дигар дар феълҳои сулосӣ ягон ишкол надорад. Акнун аз ин ба баъд мегзарем дар сулоси мазид. Сулоси муҷаррадо покиза буд шуданд, тамоми сиғаҳошон: саҳеҳ, мисол, аҷваф, ноқис, лафиф, лафифи мафруқ, лафифи мақрун, мудоаф, маҳмузҳо бо тамоми намудаш ҳамааш ба охир расид. Диққат додед? Ҳамаша бо фазлу бузургии Аллоҳ таборака ва таоло мо шумо ба охир расондем. Ана акнун аз ин ба баъд аз бобҳои сулоси мазид барои чӣ меояд, маънош чи асту ва иълолош чӣ тавр мешаваду ва чӣ кор кардан дар кор аст, ӯро иншоаллоҳ аз дарси 19-ум хоҳем хонд, агар Аллоҳ таборака ва таоло тавфиқу ва Аллоҳ таборака ва таоло барои мо шумо насиб гардонда бошад, иншоаллоҳ хоҳем хонд. Баракаллоҳу фикум ва ҷазакумуллоҳу хайран. Дарси 18-умро дар инҷа ба поён мерасонам ва аз Аллоҳ таборака ва таоло тавфиқи ёд гирифтану тавфиқи истифода бурдани ин чизҳое ки хондем аз Аллоҳ таборака ва таоло талаб ва тақозо дорум, ки Аллоҳ субҳана таоло барои мо шумо ин тавфиқро насиб бигардонад, то ин ки ҳақро аз ботил, дурустро аз ғалат, саҳеҳро аз носаҳеҳ битонем ҷудо бикунем. Баракаллоҳу фикум ва ҷазакумуллоҳу хайран. Ва то дарси оянда якояки шуморо ба Аллоҳ таборака ва таоло месупорам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.